ҳангоми дораи воситаи нақлиёт ҳар як қоидавайронкунӣ ҷабр ба ҷони атрофиён ва қадам сӯи марг аст. Садамаи нохуши роҳу нақлиётӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Эргаш Шарипови шаҳри Конибодом риштаи умри 5 нафарро канд ва боиси ҷароҳати ҷисмонӣ гирифтани 7 нафар гашт. Вобаста ба вазъи садаманокӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд ҳамкасбонамон аз бозрасии давлатии автомобилӣ гузориш медиҳанд. Садамае ки санаи 16 апрел дар шоҳрои Хуҷанд Конибодом рух дод, давоми соли равон бо оқибати фоҷиавии худ аз сермаргтарин ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ дар минтақаи Суғд маҳсуб меёбад. Ронандаи автомашини тамғаи Мерседес Бенз Раҳимов Акбар Абдувалиевич соли таваллудаш 1986 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 34-уми шоҳрои Хуҷанд Конибодом ҳудуди деҳаи Маҳрам дар баробари суръати ҳаракатро аз меъёр зиёд намудан ба самти муқобили ҳаракат баромада, аввал ба автомашини тамғи Део Сиело, баъдан ба сабукрави Опел бармехӯрад. оқибати ин садама хеле дардноку фоҷиавӣ анҷомид. Риштаи умри 5 нафар, ронандаи автомашини Део Сиело бо 2 мусофираш, аъзои як оила ва 2 нафар мусофири автомашини Мерседес Бенз дар натиҷаи ҷароҳатҳои вазнин ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасанд. ҳамчунин 7 нафари дигар ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта ба беморхона интиқол дода мешаванд. барои дағалона вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ки сабабгори марги 5 нафар гашт, нисбати ронандаи автомашини Мерседес Бенз Раҳимов Акбар Абдувалиевич бо моддаи 212 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ карда шудааст. ҳамчунин санаи 3 апрел ронандаи автомашини тамғи Opel Vectra Тоҳир Ҷумабоев сокини шаҳри Бӯстон ҳангоми ҳаракат дар километри 5-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста, ҷавонзан сокини шаҳри Гулистонро ки роҳро аз тарафи рост ба чап убур мекард пахш намудааст. аз ҷароҳатҳои вазнини бардошта пиёдагард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. новобаста аз доштани малака ва таҷрибаи хуби ронандагӣ барои рӯбарӯ нашудан ба чунин ҳодисаҳои ғайриинтизор бозрасии давлатии автомобилӣ дар баробари риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракати роҳ эҳтиёткориро тавсия медиҳад.